ассалому алайкум катбонони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. тарзи таҳияи як десерти хеле хушмаззаро овардам. умедворам мавриди писанди шумо қарор мегирад бо номи пудинги шоколадӣ. ин десерт ҳам камхарҷ аст, ҳам зуд омода мешавад ва ҳам хеле хушмазза аст. биёед ҳоло бо ҳам бубинем ки ман онро чӣ гуна омода кардам ва қаблан арзи сипос барои дастгириҳоятон. хуб шурӯъ мекунем. барои осон шудани кор сараввал мо ҳама маводҳои хушкро омехта мекунем, ба хотири он ки дар вақти пухтан орди мо кулула назанад. ва барои ҳамин сараввал ба дег як зарди тухмро меандозем ва ба он 200 грамм шакар, яъне як паймона шакар ва хуб омехта мекунем. ва баъдан ба ҳамин шакару тухми омехташуда 100 грамм орд меандозем ва онҳоро ҳам хуб омехта мекунем. барои мо 25 грамм какао дар кор аст. онро ҳам дохили ҳамин орду шакар мекунем ва акнун кам кам ширро илова карда омехта мекунем ва баъдан ки ҳамаи ҳамин маводи хушки мо як лухт омехта шуд, ҳамаи ширро меандозем. дигар дар вақти кор роҳат пудингро мепазем, кулула намезанад ва пухтанаш осон аст. ва баъди омехта кардан оташро фурӯзон мекунем дар оташи паст то ҷӯшиданаш мепазем ва баъдан 2-3 дақиқа дар рӯи оташ нигоҳ медорему аз рӯи оташ мебардорем. баъди аз рӯи ҳарорат бардоштан ба пудинг 50-60 грамм маска меандозем ва вобаста ба хоҳиш як бастаи 90 граммаи ё шоколади масалан ширӣ ё ки шоколади талх. ман дар дохилаш шоколади ширӣ андохтам ва шоколади талхро барои ороишаш гузоштам. албатта вобаста ба хоҳишатон, шумо метавонед ҳар гуна ки ба худатон писанд аст ҳамон гуна кунед ва ҳамаро пурра омехта мекунему мемонем ки комилан сард шавад, тақрибан 2-3 соат. баъди пурра сард шуданаш ба пудингамон як паймона оби сард меандозем, оби сарде ки қаблан оби ҷӯшидае ки сард кардаем ва ана акнун пудинги мо пурра омода шудааст.